дар арафа иди Саиди Фитр дар 4 гӯшаи шаҳри Душанбе ярмарка фурӯши молу маҳсулоти кишоварзӣ ва ниёзи аввал доир гашт. Дар ярмаркаи идона ки дар ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе баргузор шуд, шумораи зиёди маҳсулоти воридшуда аз арзиши бозорҳои дохил то 50% арзонтар ба мардум пешниҳод карда шуданд. нарх ба дараҷааш арзон, қобили дастгирӣ аст, агарам хел ташкил кардан ҳама вақт. мо хурсандем. бовар мекунем ки тарбуз ай бозорҳои калон мегирид 15, 12, 15. айҷа айди то 4 сомон. бовар мекунем ман ҳайрон шидам. помидор, бодиринг 1 сомон. ҳолон ки онҷа 2.5-3 сомон мегирем вая. боимиҷон, карам, помидор, бодиринг ай 3 то 4 сомони мегири ай бозоро. айҷа 1 сомон. 1 сомони ба дараҷаш. агар ҳама вақт ҳами хел бошам, ма фикр мекунам ҳами халқи мо ҳам хурсандана, ҳам пеш мерава. ворди 23 намуди маҳсулоти кишоварзию ниёзи аввал ки беш аз 167 тонна ва 27 000 дона тухмро дар бар мегирифт, ниёзи мардумро бароварда сохт. сокинони ноҳияи Шоҳманзур аз он болида холанд ки таваҷҷӯҳи ҳукумати кишвар баҳри таъминоти маводи озуқа бо арзиши арзонтар аз бозорҳои дохилӣ ва саривақт расонидани кӯмакҳои идона ба мардум сол то сол бештар мегардад. чунин таваҷҷӯҳи хоса имкон медиҳад ки хони мардум дар рӯзҳои ид ғанӣ гардида, хараҷот нисбатан камтар карда шавад. бовар кунӣ ҳамин дафъ мумкин 80% арзон бошад аз нархи бозор. дар бозор дига ҳеҷ кас намонд, ҳамаш ҳамиҷа гирифт. дар бозор тарбузу харбуза як донаш 15 сум 20 сум, инора мо 3 сум 5 сум гирифтем. ай 3 сум як равғане ки 5 кило 50 сум 55 сум 30 сум гирифтем. ин хел арзонӣ нест. орде ки 150 сум 110 сум ор гирифтем. ҳама чиз арзон. раҳмат. масалан ман ай харбуза гирифтам. харбузаи калон 8 сомон. равған 3 литраш 20 сомон, тухм 50 дирам, помидор 1 сомон, тарбуз 7 сум, 6 сум, 5 сум. ин ай нархи бозор ду баровар арзон. раҳмат ба ҳамин давлат ки мисол ҳамин рӯзҳои иди арафа дар рӯзҳои ҳамин чиёда мисол ҳамин ярмаркаҳоро ташкил мекунанд, барои халқ хеле ёрдам мешавад. маҳсулоти воридгашта аз ҷониби хоҷагидорони вилояти Хатлон пешниҳоди мардуми шаҳри Душанбе карда шуд. дар ин ярмарка 83 техникаи боркаш маҳсулоти кишоварзию ниёзи аввалро ворид карданд. чунин амалҳои хайрхоҳона дар асоси дастури супоришҳои сардори давлат Эмомалӣ Раҳмон сурат гирифта. дар дигар шаҳрҳо навоҳии мамлакат низ ярмаркаҳои молу маҳсулоти кишоварзӣ ва ниёзи аввалия баргузор карда шуд.